меҳнат мекардем дар замин, яке орзуи калон доштем. Ҳамон орзуҳо мо тарбия кард. Орзу. Мумкин ки имкониятҳо надоштем. Мо дунё калон буданаш ман намедонистам. Ман намедонистам ки дунё то кадом дараҷа калон аст. Чунки пеш аз мо одамои калоне ки мисол акоҳои мо ино дунё дига гаштагишон набуд. Мерафтан аз замин дарх то душанбе хонда кор мекардан ё соҳиби корхона мешудан. Ягон ҷо кор мекардан, ягон соҳиби илм мешудан, амал мешудан, вазифа мешудан. Ман намедонистам ки дунё то ба ин дараҷа калон аст. Не ки вақте ки ҳамишта ман фаҳмидам, ман орзу кардам ки бояд ки ман дунё гардам, ман бояд шахсе бошам ки дунёгир бошам, бояд коре кунам ки меҳнати ман мекарде ки ҳазорсолаҳо фоида бинад халқ. Ҳамин чи ба ман ёрдам кард. Беҳад ба ман ёрдам кард. Шумо баъд аз чанд рӯз ин мактаби миёна хатм мекунед. Вақте ки мактаби миёна хатм мекунед, дар пеши шумо ҳаёти нав сар мешавад. Ва ҳаёти нав вақте ки дар ин қишлоқ зиндагӣ мекардед, падару модар ёрдам мекардан, шумо ба роҳбарӣ мекардан. Ава ҳаёте ки аз пеши шумо ҳаст, дига ҳеҷ кис роҳбарӣ намекунад. ҳаёти мустақил. Анакун ҳавай аз характери шумо вобастагӣ дорад, аз фаҳмиши шумо. Кадом уровне ки худатон фаҳмиш дошта бошед, шумо ҳамона худатон ташкил мекунед. Агар ки шумо ҳар рӯз аз паси мақсадатон наравед, шумо роҳгум мезанед. Агар ки шумо фаҳмиш надошта бошеду фаҳмиши шумо паст бошад, дар ин дунё ҳозир ба сабаби интернету ба сабаби дига чизҳо беҳад информатсия бисёр аст, шумо тез роҳгум мезанед.